Ана ба ту, ана ба ту, ана ба ту, ана ба ту, ана ба ту. Ин кора ҳамон вақте метавонӣ карда, ки дар ширкати Атомӣ, дар командаи апай Шаҳло кор буроӣ ва ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе анами қадари пул ойлик мегирию вақтида касе ки пул намедод, худа руш байнами пул мезанӣ. Фаҳмидӣ? Дӯстони азиз, ширкати Атомӣ ҳар ҳафта ойлик метия аз 1000 то 50 000 рубл. Дар як моҳ ду бори дига премия метия. Дар хона шиштагӣ, анами телефоне ки даст додаку, ҳамон хати кор мекунӣ. Ҳозир мегӣ, хариду фурӯш не, дар як сол як бор 200 сомон да харид мекунӣ, тамом. Фарқ надора, ҳозир ё пага ё як сол пас 200 сомон. Подписчико, ҳар рӯз одам оварда регистрация намекунӣ. Кор осонай. Бо апай Шаҳло худаш корро хушрӯтар мефаҳмона, ёрдам мекунад тона. Дӯстони азиз, бо тариқи телефон, забони русӣ, диплом, сертификат, ягон чи шумода дар кор намешава. Просто шиштагӣ, як соати вақта да ҳамин телефон дар як рӯз расход мекунӣ, тамом. Агар ягон чиз харидорӣ карданӣ боши аз ширкати Атомӣ, марҳамат, заказ кун, доставка ҳам мекунад.